Ба номи Худои бахшандаву меҳрубон. Ассалому алайкум, ҳамдиёрони азиз, ҳамшаҳриҳои азиз, падарон, модарон, хоҳару бародарони гиромӣ. Албатта, ан ҳамин фурсати муносиба истифода мебарам, аз номи худам, аз номи аҳли санъат, аз номи аҳли ташкилкунандагони ана ҳамин рӯзи хурсандӣ ҳар яки шумоёни азизро бо соли нави мелодии 2022 табрику шодбош мегӯям. Сидқан, бигзор ана ҳамин соли 2022 соли ба файз бошад, соли муваффақиятҳо бошад, соли пешравиҳо бошад. Худо кунад, ки дар саромон осмони соф бошад, дастархони пурфайз бошад. Бори дигар ҳар яки шумоёна хушомадетон мегӯям. Қадамотон нури дида, тоҷ бар сар. Ва инҷо ман мехостам, чун анъанаи тоҷикона, аввалин сурудро бахшида барои тамоми модароне, ки дар ана ҳамин толор нишастанд, сароида бошам, барое ки, чун мегӯянд, модарон олиҳаи як донаи дунёянду ҷаннат зери поёнҳост. Қадамотон нури дида, хуш омадед. Барои шумо таби хуш, истироҳати фароғат. Марҳамат, махсусан барои акоҳои азиз, барои ҳамаи шумоён, марҳамат. Байни моён бемодар инсон чӣ қадар, аз ҳасрату ғам гирён нолон чӣ қадар. Байни моён бемодар инсон чӣ қадар, аз ҳасрату ғам гирён нолон чӣ қадар. Гарчи хаста ҷисмат, лек давлати ман. Шукр гӯям ба ҳастият, аё модар. Шукр гӯям ба ҳастият, шукр, модар. Агар хоҳӣ, ба дастонат асо шавам, ба чашмонат ҳам нуру ҳам сафо шавам, равшангарӣ роҳат шавам шабҳои тор. Шукр гӯям ба ҳастият, аё модар. Шукр гӯям ба ҳастият, шукр, модар. Дуоям деҳ, дуои ту зарур бар ман. Бахшандаи ҳаёти ман, наҷоти ман. Ба ғайри ту дигар ба ман дилсӯзе нест. Шукр гӯям ба ҳастият, аё модар. Шукр гӯям ба ҳастият, шукр, модар. Рӯзи камӣ надидам бо ту, модар. Аз дарду ғам эмин будам бо ту, модар. Дар оғӯши гармат кунун гаштам калон. Шукр гӯям ба ҳастият, аё модар. Шукр гӯям ба ҳастият, шукр, Модар. Дуоям деҳ, дуои ту зарур бар ман, бахшандаи ҳаёти ман, наҷоти ман. Ба ғайри ту дигар ба ман дилсӯзе нест. Шукр гӯям ба ҳастият, аё модар. Шукр гӯям ба ҳастият, шукр, модар. Бихоҳам, ки Худо бошад нигаҳбонам, набинад нам ду чашмони пурармонам, нагирад дард зи домони пурэҳсонам. Шукр гӯям ба ҳастият, аё модар. Шукр гӯям ба ҳастият, шукр, модар. Бигзор ба бахти ҳамаи фарзандон, ҳамаи модарони азиз сиҳат, саломату хушбахту сарбаланд бошед. Хуш омадед, қадамотон нодида, истироҳати бо фароғат бари шумо. Маромад. Метапад дил дар барам, бишнавад номи туро, бинад дар ҳар ғунчае рӯи зебои туро, бодаву ҷоми туро, ишқу пайғоми туро, зулфи чун шоми туро. Ҳар нафас бо ту ҳамроз мешавад, ғазалу соз мешавад, шӯру овоз мешавад. Гашта дил ошиқат. Васфи рӯят дар забон, гули лабханд бар лабон, қиссаи ишқи туро месарояд осмон. Атри борони, рангин камонӣ, гармии ҷонӣ, гашта дил ошиқат. Ҳар су бинам, ҳар куҷо, аз замин то ба ҳаво, шӯри туву ишқи ту ғуссаҳо карда ба по. Ту бебаҳои, ширин адоӣ, дилдори моӣ, гашта дил ошиқат. Метапад дил дар барам, бишнавад номи туро, бинад дар ҳар ғунчае рӯи зебои туро, бодаву ҷоми туро, ишқу пайғоми туро, зулфи чун шоми туро. Ҳар нафас бо ту ҳамроз мешавад, ғазалу соз мешавад, шурӯъ оғоз мешавад. Гашта дил ошиқа. Ташаккур.